барномаи фарҳанги ҳуқуқӣ бо мақсади баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби арзишҳои демократӣ, мустаҳкам намудани институти ҳуқуқи инсон, баланд бардоштани мақоми қонун, тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба он ва таъмин намудани волояти қонун, ташаккул додани низоми устувори рафтори ҳуқуқӣ, оштинопазирӣ нисбат ба ҳама гуна ҳуқуқвайронкунӣ ва ногузир будани масъулияти ҳуқуқӣ, эҳтиром ва риояи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳо ва санадҳои меъёри ҳуқуқии дигар, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, тақвияти рағбати шаҳрвандон ба донишҳои соҳаи ҳуқуқ, васеъ намудани дастрасии шаҳрвандон ба иттилооти ҳуқуқӣ, иштироки фаъолонаи шаҳрвандон дар фаъолияти ҳуқуқиҷодкунӣ ва паст гардидани сатҳи ҳуқуқвайронкунӣ пешниҳод мешавад. салом бинандагони гиромӣ. барномаи фарҳанги ҳуқуқиро аз шабакаи телевизиони Тоҷикистон оғоз менамоем. мавзӯи имрӯзаи барнома аз шарҳу тавзеҳоти моддаи 9 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон иборат мебошад. Конститутсияи Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меъёрҳои он мустақиман амал мекунанд. қонунҳо ва дигар санадҳои ҳуқуқии хилофи Конститутсия эътибори ҳуқуқӣ надоранд. моддаи 9. ҳокимияти давлатӣ дар асоси таҷзияи он ба ҳокимияти қонунгузор, иҷроия ва судӣ амалӣ мегардад. тақсимоти ҳокимият барои таҳкими давлати ҳуқуқбунёд мусоидат менамояд. давлати ҳуқуқбунёд масъалаи волояти қонун, маънои дар доираи салоҳияти худ амал кардани ҳокимияти давлатӣ ва таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро дорад. аз ин лиҳоз тақсимоти ҳокимият баёнгари демократикунонии сохтори давлатӣ мебошад. дар ин маврид ҳар як рукни ҳокимият тартиби муқарраргардидаи ташкилшавӣ, доираи муайяни фаъолияти худро дошта дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ амал менамояд. ҳокимияти қонунгузор, иҷроия ва судӣ ба сифати мақомоти давлатии мустақил новобаста аз якдигар фаъолият менамоянд. дар ин маврид дар дасти як мақоми давлатӣ ҷой доштани тамоми ҳокимият истисно мегардад. дар баробари ин ҷомеа аз худсариҳои гуногуне ки ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро поймол менамояд эмин мегардад. ғайр аз ин дар кадом ҳолате ки набошад мақомоти як ҳокимияти давлатӣ мақомоти рукни дигари ҳокимияти давлатиро иваз карда наметавонад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми олии қонунгузорӣ маҷлиси олӣ мебошад. маҷлиси олӣ аз ду палата, маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагон иборат аст. тибқи моддаи 1 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлиси олӣ парламенти ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми олии намояндагӣ ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. маҷлиси олӣ дорои ҳокимияти олӣ ва мақоми ягонаи қонунгузорӣ буда, онро дар шаклу ҳудуде ки конститутсия, қонунҳои конститутсионӣ ва дигар қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардаанд ба амал мебарорад. маҷлиси олӣ ҳамчун мақоми олии қонунгузор санадҳои қонунгузориро ба истиснои конститутсия ва қонунҳое ки бо роҳи райпурсӣ қабул мегарданд қабул менамояд ки онҳо дар ҳудуди Тоҷикистон амал мекунанд. қонунҳои қабулкардаи маҷлиси олӣ набояд ба конститутсия мухолифат кунанд. ғайр аз ин санадҳои зерқонунӣ бояд ба қонунҳо ва конститутсия мутобиқ бошанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳокимияти иҷроияро президент ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ менамоянд. тибқи моддаи 1 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми ҳокимияти иҷроияи давлатӣ мебошад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро дар асоси дастаҷамъӣ амалӣ намуда системаи мақомоти идоракунии давлатиро роҳбарӣ мекунад. фаъолият ва мутобиқати ҳамкории онҳоро таъмин менамояд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳокимияти судӣ як шохаи ҳокимияти давлатӣ мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳокимияти судӣ мустақил буда, онро судяҳои тибқи қонун таъин ва интихобшуда дар доираи салоҳияти худ амалӣ менамоянд. дар ҷумҳурӣ суди конститутсионӣ, суди олӣ, суди олии иқтисодӣ, судҳои вилоятӣ, судҳои иқтисодии вилоятӣ, судҳои ҳарбӣ ва судҳои шаҳр ва ноҳия ваколати ба амал баровардани адолати судиро доранд.
бевосита аз ҷониби ҳокимияти судӣ амалӣ кардани адолати судӣ тибқи тартиби муқарраркардаи қонунҳои амалкунанда сурат мегирад. дигар мақомоти ҳокимияти давлатӣ чунин салоҳиятро надоранд. бинандагони гиромӣ, умедворам аз имрӯза барнома дар бораи муҳтавои моддаи 9 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пайдо намудед.